даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо иштироки ду дастаи вилояти Хатлон, Файсканди ноҳияи Восеъ ва Хатлони шаҳри Бохтар дар майдони хонагии Файсканд варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. Бозии мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи соҳибони майдон Файсканди ноҳияи Восеъ оғоз шуд, ки баъди як бозигузорӣ аз тарафи рости майдон ҳамлавари ӯзбекистонии дастаи Файсканд Анвар Муродов ба задани голи аввал дар дидори имрӯза шарафёб гардид. Дар идомаи бозӣ дастпарварони Тоҳир Муминов боз чанд ҳолати голзаниро созмон доданд, ки дар иҷрои ҳамлаҳои созмон дода ҳимоятгарони дастаи Хатлон монеа эҷод карда имкон надоданд, ки ҳуҷумҳо ба гол табдил ёбанд. қисмати аввали ин дидор бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи Файсканд анҷом пазируфт. дар қисмати дуюми бозӣ бошад ҳар ду даста то дақиқаҳои охири бозӣ ҳамлаҳои пайдарпай созмон доданд, ки ниҳоят дар дақиқаи 85-уми бозӣ ҳамлавари дастаи Хатлон Парвиз Боқӣ Охунов аз як хатои соҳибони майдон истифода намуда бо голи задаи худ таносубро дар бозӣ барқарор намуд. ҳамин тариқ бо ҳисоби 1-1 дар вақти асосии бозӣ ғолиб муайян нагардид ва дастаҳо боз ду қисми иловагӣ 15 дақиқагӣ майдондорӣ карданд. бо гузарош шудани 6 дақиқа аз қисмати дуюм илова шуда, саъидтараш дар дақиқаи 111-уми бозӣ бо голи задаи Умарҷон Шарипов дастаи Хатлони шаҳри Бохтар ба пеш баромад. ҳамин тариқ дидори имрӯза бо ҳисоби 1-2 бар нафъи дастаи Хатлон ба анҷом расид ва ин даста роҳи худро барои идомаи бозиҳо дар даври якчорниҳоӣ тахту ҳамвор намуд. бозӣ бисёр бозӣ вазмин гузашт аз он сабабе ки чихелик ҳама хабар доранд дастаро бозингарони асосӣ тар гуфтанд ва он ҳайати ҷавононе ки имрӯз мо ба дастак таклиф кардем хосусан онҳоро дар сатҳи чемпионат байни дастаҳои лигаи олӣ дар байни бозингарони маҳорати онҳоро санҷем. хайр камбудӣ бисёр аст, беҳад камбудӣ бисёр аст ва аз ҳама хурсандии ор аст ки дар ду қисме ки мо бозӣ кардем, дар қисми аввал тактикаи бозӣ мо дигар буд, дар қисми дуюм дигар буд ва фикр мекунем ки аз ҳудаи супориши ки мо дар назди футболбозӣ монем баровардан, вале боз такрор мекунам, мутаассифона камбудиҳо беҳад бисёр ҳастанд аз ҷиҳати техникӣ, аз ҷиҳати тактикӣ. дар даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон дастаи Истарафшани шаҳри Истарафшан тими клуби марказии варзишии Артиш Помирро дар майдони худ қабул намуда шикаст дод ва аз идома додани вохӯрӣ дар ин мусобиқа маҳрум намуд. дар дақиқаи 23-уми вохӯрӣ бозингари рақами 44 дастаи Истарафшан ба иштибоҳ роҳ дода тӯбро ба дарвозаи худ зад. дар дақиқаи 57-уми дидор меҳмонон дар назди дарвозаи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ва довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. Илҳом Баротов бозингари рақами 10 дастаи Истарафшан зарбаи ҷаримавиро бехато ба ҳадаф расонид. аз сабаби мусови анҷом ёфтани вохӯрӣ бозингарони ҳар ду даста барои муайян намудани ғолиб боз дар ду қисми 15 дақиқагӣ байни ҳам сабқат карданд. дар вақти иловашуда Илҳом Баротов ва Отабек Каримов бозингарони дастаи Истарафшан ба дастаи меҳмонон боз яктои тӯб зада ғалабаи дастаи худро таъмин намуданд ва ҳуқуқи идома додани бозиро дар даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон пайдо карданд. имрӯз бозӣ хеле ҷолибу пуршиддат гузашт. рақиб хеле мушкил буд. барои он ки мо дар охирон бозӣ ба рақиб бой дода будем, мо хулоса буровардем аз ин бозӣ. раҳмат ба бачаҳо ки ҳамин нақшае ки кашидем онҳо дар майдон иҷро карданд. фикр мекунам рақибам имрӯз вазъиятҳои хуб дошт, лекин аз мо вазъиятҳои беҳтар буданд ва мо истифода набурдем аз он вазъиятҳое ки доштем. рақобати пуршиддат ва диданӣ миёни дастаи Равшани Кӯлоб ва Панҷшер дар чорчӯби рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон баргузор шуд. ин дидор дар майдони марказии шаҳри Кӯлоб доир шуда Саидамири Саидаҳмад дар дақиқаи 34-уми нимаи аввал гол зада тими Равшанро ба пеш баровард. дар дақиқаҳои охири қисми аввал бошад Шодӣ Муродов буд ки боз як бори дигар дарвозаи Панҷшерро рахна карда нимаи якуми дидор 2-0 ба фоидаи ҳамин тим ба анҷом расид. дар дақиқаи 67-уми нимаи дуюм бошад Насим Мамадқулов буд ки тавонист як голи Равшанро ҷуброн намояд. дар дақиқаи 74 бошад Бадруиддин Юсупов голи дигар ба дарвозаи Равшан зада ҳисоби бозӣ 2-2 мусовӣ шуд ва кор ба нимаи иловагӣ кашида шуд. ҳамин тавр дар нимаи иловашуда ба вақти асосӣ голи ғалабаоварро Далер Шомуродов аз тариқи зарбаи 11 метра ба самар расониду Равшани Кӯлоб бо ҳисоби 3-2 пирӯз шуд ва роҳи даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон шуд. дар бозии дигари даври 8-1 ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол Барқчӣ дар майдони марказии шаҳри Ҳисор бо Локомотив Помир нерӯ санҷид. ислом Зоиров дар дақиқаи 19 бо задани гол ба дарвозаи Барқчӣ ҳисобро боз карда нимаи аввал бо ҳамин бартарияти як гол ба анҷом расид.
дар дақиқаи 64 нимаи дуюм бошад, боз ҳам Ислом Зоиров як бори дигар тӯбро вориди дарвозаи Барқчӣ карда дублро ба номаш сабт ва ҳисобро 2-0 намуд. танҳо голи дастаи Барқчиро дар дақиқаи 70-уми вохӯрӣ Зуҳриддин Фузайлов зад, аммо Локомотиви Помир бо дубли Ислом Зоиров ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт.